Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай рӯзи 22 август дар муҳорибаи асосии турнири Eagle FC 39 чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов дар қафас зидди рақиби хатарнок Марсио Сантос вохоҳад хӯрд ва мо ба шумо ваъда дода будем ки оиди рақиби Фаридун Одилов Марсио Сантос маълумоти пурратар медиҳем. ва акнун ҳамон рӯз расид. Дар ин навор мо оиди тарафҳои сахт ва сустии Сантос ва Одилов ба шумо маълумот хоҳем дод. ва дӯстон бояд қайд кард ки Сантос аз ҳама рақиби сахт ва хатарнок дар карьераи Фаридун хоҳад шуд ва ин чиза шумо дар давоми навор мефаҳмед. Барои ҳамин то охири навор бо мо бошед. Варзишгари бразилӣ Марсио Педро Сантос санаи 14 феврали 1989 дар Белфорти, Бразилия таваллуд шудааст. қад 1 метр 73 сантиметр, вазни ҷанги миёна яъне 84 килограмм. Рекорди касбӣ 22 муҳориба, 16 ғалаба ва 6 боғ. ғалабаҳо: 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 11 ғалаба бо тариқи приём ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. боғтҳо: 3 боғ бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 боғ бо тариқи сабмишн ва 2 боғти дигар бо қарори доваро. ва дӯстон, чӣ хеле ки аз рекорди Сантос дида мешава, ӯ бисёри ғалабаҳои худро бо тариқи приём ба даст овардааст ва дар замин ӯ хеле хатарнок аст. ҳамчунин Сантос зарбаҳои хеле сахт дорад ва дар стойка низ хеле хуб меҷангад. Сантос охирон муҳорибаи худро рӯзи 5 майи ҳамин сол дар муҳорибаи асосии турнири AMC Fight Night 101 зидди варзишгари пуртаҷрибаи рус Александр Шлименко гузаронд ва дар муҳорибаи хеле наздик ғалабаро аз даст дод. аммо дӯстон, рости гап, ба фикри шахсии ма Сантос дар ин муҳориба ғолиб шуда буд. ками кам ин муҳориба бояд ки ничия мешуд. агар хоҳем дӯстон, дар YouTube навори пурраи муҳорибаи Сантос ва Шлименко ҳаст. метавонед тамошо кунед ва хитон мебинед ки ин муҳориба то чӣ андоза наздик буд. Сантос муддати дароз шуд ки дар Доғистон зиндагӣ ва тамрин мекунад ва бояд гуфт ки ӯ дар ин муддат гӯштинги худро хеле хуб кардааст. мо ин чизро ва муҳорибаи ӯро зидди Шлименко ба назар гирифта гуфта метавонем ки Сантос ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хатарнок аст ва ӯ айни замон аниқ яке аз рақибони сахт ва шояд ки аз ҳама рақиби сахт дар карьераи Фаридун шавад. варзишгари тоҷик Фаридун Терминатор Одилови 28-сола, чемпиони пешинаи муваққатии GFC дар вазни ним вазнин, чемпиони ҳозираи Eagle FC дар вазни миёна ва яке аз ҷангварони хеле машҳури тоҷик. рекорди касбии Фаридун аз 15 муҳориба иборат аст. 11 ғалаба, 2 боғ ва 2 ничия. ғалабаҳо: 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи приём ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. боғтҳо: 1 боғ бо тариқи нокаути техникӣ ва 1 боғти дигар бо тариқи приём. ва дӯстон, барои ягон кас махфӣ нест ки тарафи сахти Фаридун гӯштинг аст. на танҳо гӯштинги озод, балки ҳама гуна гӯштинг: самбо, греплинг, гӯштинги озод ва ҷиу-ҷитсу. не ки ба ин нигоҳ нокарда Одилов бисёри ғалабаҳои худро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ба даст овардааст ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст. ҳам дар замин ва ҳам дар стойка Фаридун ба рақибони худ проблемаи калон сохта метавонад. ва аз ҳама чизи ҳайратовараш ин аст ки Фаридун дар ҳар гуна вазн баромад мекунад ва ӯ барои ба вазни вазнинтар баромадан ё ба вазни сабуктар фаромадан шубҳа надорад. Одилов айни замон 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ӯ дар 2 муҳорибаи охирони худ барои камарбанд ҷангидааст, яъне муҳорибаҳои 5 раунда гузарондааст. Одилов дар муҳорибаи охирони худ чемпиони ташкилоти Eagle FC дар вазни миёна Сергей Калининро дар 4-ум раунд нафасгир карда чемпиони нави Eagle FC шуд. акнун рӯзи 22 август мо муҳорибаи 2 ҷангвари сахтро хоҳем дид. Сантос зидди Одилов, гӯштинг зидди Стойка, Терминатор зидди Педро ва албатта ки тоҷик зидди бразилӣ. Сантос бо рақибони хеле сахт вохӯрдааст ва ӯ дар ҳақиқат рақиби хеле сахт барои Фаридун аст ва Фаридун ҳам бо рақибони сахт вохӯрдагӣ аст ва ӯ низ дар муҳорибаҳои калон таҷрибаи хуб дорад. Сантос дар замин ва дар стойка хатарнок аст. не ки мо боварӣ дорем ки Фаридун ва дастаи ӯ барои ин муҳориба бо нақшаи хуб мебароянд ва Одилов кори худро ба анҷом мерасонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротон дар комментария нависед ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад. то боздид хонободу сарбаланд бошед.